Ассалому алейкум мардуми мусалмон, мардуми Тоҷикистон. Кадимед ки аз шаҳри Москва худи Душанбе рафтаисоди ду тамошин, як тамошини тоҷики комфорти хуб, яъне 7 нафара, як тагаш бо 4 нафара шароитои тенҷ қади. Ҳар нафаре Душанбе мере, яъне шароити дар самолёт рафтан надоре. Шароити дар самолёт рафтан надори, барои анмаёй кадме дар самолёт шароит дори, марҳамат баъзо рафтан бигире. Семени боша семена мегиранд, тоқа боша тоқа мегиранд. яъне ки дӯстони азиз, ба дили пур Москва Душанбе, рӯзи Душанбе, рӯзи нами Душанбе раҳкӣ мекунанд. имрӯз кози ман видеоро партом ҷамъ аст. хуб ҳай мекунем мошинчиҳо ба шароитҳои хуб, бародарони тоҷики худму, бародарони мусалмони худму сафар мекунем ба сӯи ватан. роҳи сафед барори кор, дар рақамҳои рӯи экран занг бизанед бародаро, худшона занг бизанед. аввалш парвардигор бачаҳои худмонанд. худо нигаҳдор.